Ассалому алейкум, аки Қосимҷон чӣ хелен? Саломатиятон аст? Коро кути монда нашуда. Аки Қосим яке аз кормандони пешсафи НБО Роғун аст. ҳангоми аксгирӣ бо ҷаноби олӣ бисёр як воқеа аҷоиб шудааст. ҷаноби олӣ худшон нақл карда дода буданд. соли гузашта омада будам, сохтмончиҳо қади суҳбат кардам. аз байни сохтмончиҳо як бачак биромад, сараш на каска суханома буд кардам. мафтам бача ма чӯ биромадӣ, ту сиви чанд мехонӣ? ман сохтмончиам. роҳбари ширкат гуфт ин сохтмончии беҳтарини мо ҳамин аст. имрӯз гуфт ки ҷаноб ёре, ман донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи политехникӣ шуда мехонам. аҳсан, нангу номуси тоҷика бинем, на тарсида, на ҳаросида дар чунин иншооти бузург кор карда ҳисоб аст. Аки Қосим, корҳо чӣ хел? Аслан чанд сол ҳастед шумо? беҳтарин. Чанд сол аст ки дар ин ҷо кор кардаед? чорумин сол. ба ҳайси ки? воқеан ҳамон ҳолате ки ҷаноби олӣ қайд карданем ки ҷойҳое ки махсусан одам бояд дар ояду бисёр ҷойҳои танг аст. воқеан ҳамихел шумо дар ҳолатҳои душвор кӯмаки худоро расонидаед? خیلی آلارو بسیار میشه وقتی فرس وقتان بزنم دوی بیتان میگیرم همونجا نداری هم روشنی تامین میکنم و بعد روشنی تامین کنه بچه ها کار کنه بودم و هم دوباره جمع دیگه قسمی маош хуб аст? معاش ببره хонда мекунад шумо розӣ? باش روزی беҳтарин, зинда бошед. қадди ман 2 метру 2 сантиметр, аз они шумо чӣ? зинда бошед, зинда бошед. дар симои шумо мо тамоми кормандони НБО Роғунро боз ҳам доиман бароишон саломатӣ, муваффақият, пешравиро хостгор ҳастем. ҳеҷ гоҳ хаста набошед. мо ҳамеша бо шумоем, ҷаноби олӣ бо шумо ҳастанд. Тоҷикистон бароятон ҳамеша ҳамдӯстонро мекунад. Саломат бошед.